Салом алейкум, бародарои азиз. Як погода ништа, як гуфтам, як бародаро хотирасонтон мекунем ки амиҷа як канали бародарои азиз аз шумо хоҳиш мекунам ана ам бародаро як дастгирӣ кунед иншоалло ки беҳтарин инсони хубай ма одамоира шумо да муаррифӣ намекунем ки и одамо ана мақсад бигем шумо баракат наёвен иншоалло ки баракат наёвен ба ҳамон хотир бародаро аз барои аллоҳ чӣ хеле ки ман гуфтам ман ҳамон хел мегӯм ай канали ман подписатсия кунед ай канали ҳам бародарда ки бидро як саломи мара бирасониш подписатсия кунем ман розиям ба ҳамон хотир бародаро ҳамин канали бародаро як дастгирӣ кунед иншоалло ки ай шумо ҳичи намерава алҳамдулиллаҳ ҳамамон мусалмонем ана бояд ки дастгири якдигар бошем бародаро дастгириш кунед иншоалло ки хубай ана савоб мегиред алло нигаҳбонтон боша бо мегӯм ки бародаро ма одамоира шумо да муаррифӣ намекунем ки ягон одами бад бошанд иншоалло ки одамои хубанд салому алейкум бародарои азиз як погода ништа як гуфтам як ана як видео кунем партем созен хубен умедворам ки созен хубен ана бародарои азиз бо як бор дигар гуфтам хабардортон кунем ки мо гуфта будем ки то рӯзи 15-16 ана метонем ки бародаро ҳозир ҳаста ҷопу ҳама 100% иншоалло ана марҳамат кадоми коргарен биёен кор кунем бародаро хотирасонтон мекунем бародаро ки накашни мустақил мода дар кор неста просто коргар бошед тамом ана маг ҳама тарафа бифаҳмонам бародаро кор дар тарафи дмитрийский район ай бародаро тарафи дмитрийский район московский област ана мақсад ҷои ховша мета бародаро ана се вақт рокат мета ай соати 8 то соати 7 ай кор абъём ай бародаро мақсад чанд қадаре кор мекунӣ ҳамон қадар ана кор айхитай суми кор кардид айхитай мақсад ана баъд бародарои азиз фаромӯш накунем ки вақте ки худат медрои официални кор мекунӣ бародаро баъзеш меоянд чиёшон фаршӣ бияй чекошон супурдагӣ фаршӣ бияй баъзеш надоранд мақсад ҳичи надоранд ҳамаям ёро документ мекунанд бародаро фаромӯш накунем ки агар ки вақте ки ту ки меои медрои кор мекунӣ бародаро документат мекунанд мисол документи ту 30,000 места ту як моҳ кор мекунӣ ё ки 2 моҳ кор мекунӣ ту мегӯӣ ки ман мерам ман кор намекунам фаромӯш накун ки бародаро ки анамо суми 30,000 месупорӣ агар ки 6 моҳ кор кунӣ мисол 6 моҳ кор кунӣ ана вай ту беста ки патенти ту беста мисол патенти да расход мекунанд агар патенти ту мисол 30,000 боша 15,000 ша месупорӣ 15,000 ша намесупорӣ ама хеле 50 да 50 мешавад ана ҷурайма ки бошен бародаро фаромӯш накунед вақте ки шумо миен кор мекунед аксариятш ҳаста як рӯз места 2 рӯз места ана мебуроянд мераванд аи ҷура фаромӯш накунед ки намешавад то 10 рӯзи корӣ 10 рӯзи корӣ ки кор ки кардӣ бародар инҷа меоӣ мегӯӣ ки ака ман мерам мақсад биромадӣ рафтӣ ана ман метавонам ки ҳамн суми тира бигирам равонат кунам любое время мара ватсап да менависонӣ мегӯӣ ака инам хеле ман фамилията мебинам суми тира да картат любое хел мегзаронам проблема нестай не ки ту бигӯӣ ки ман як рӯз бестам 2 рӯз бестам ана бибурам бирам ё ки 4 рӯз бестам 6 рӯз бестам 7 рӯз бестам ҷура фаромӯш накун ки ягон сум гирифта наметавонӣ аяқиби ту ҳеч кас дангдавам намекунад барои ҳам хотирасонтон мекунам бародаро илтимос хоҳиш мекунам баъзеш меоя бо ана як чироси гап омагия хеле бисёр мешава хеле ҳолатҳо мешава мақсад менӯшанд намешава бародаро барои пионискагарӣ иҷа ӯ хел ҷо нест бародаро хоҳиш мекунам аз шумо ба гӯштон хушрӯ бигирем бародаро дар вақти намозхонитон бародаро ягон кас ягон гапто намега иншоалло ба амраи худо аввалаш аллоҳ охиршам аллоҳ амиҷа даим худо хоҳад ҳеч ка ҳечто намега намозто намехонед бе ягон парво бе ягон проблема барои ҳам бародаро
кӯшиш кунен мақсад омаданиян биёен кор кунем на як рӯз бесен на 2 рӯз бесен на 3 рӯз бесен биёен конкретно ай пай кортон шед кадомед ки мақсад як рӯз 2 рӯз истоданӣ аюда 2 рӯз наест як рӯз истоди ту уже маълум мекунӣ ки ту ҳамун кортро устраивад мекунад ки устраивадат намекунад бародар устраивадат намекунад ту мегӯӣ ки ман мерам ака всё тамом мезани мера ҷура ягон проблема нестай барои анқа бародаро инам хеле шарти шароиташ барои кор шумо мара мегӯед оилакаш чанд қадар ай оилакаш зависа яхтонай бародаро оилакаш зависа яхтонай да пултон нашоти фан каданаш иншоаллоҳ ягон кас фан намекуна ҳаст одаме ки ҷавоб мегӯяд ман худам ҷавоб мегӯм ман мегӯм ки ман ҷавоб мегӯм да пули шумо ки ягон кас ҷавоб ягон кас фан пан намекуна оле ягон кас дар хеле ҳолатҳо намегӯяд ки ман ҷавоб мегӯм лекин ман мегӯм ки ҷавоб мегӯм ман ҳаст ман дар хеле бародарое ҳастанд ки ҳамин кора ҳал карда метавонанд айҳудаш мебуранд барои ҳам қадар ягон майда сомневаться накунед нашоти и кораш ҳама тарафа ҳай бародаро официални медрои кор мекунӣ баъд вақте ки официалне ки даромадем бародаро любой тад медонем ки вақте одам ки даромад официални даромад налог мегиранд аю ҳама тарафа мешавад вақте ки шумо медроен ин завод калонай нигоҳ кунед ки чанд қадар калонай мисол нигоҳ кунед унаҳа нигоҳ уснуш ус рафтагай унаҳа уснуш ус рафтагай уснуш нигоҳ кунед ки унаҳа у лав рафтагай шумо фаромӯш накунед ки ёки ина исмша нигоҳ кунед ки чӣ қадар калонай бо уснушани ҳамон қадар калонай ҳеҷа бародаро ягон ҷой кор шӯхӣ нестай налог меспоранд ҳама тарафа иҷа мисол 4-5 нафар нестай ки тра бигирад ҷебаки худаш платит кунад вақте ки сум через чиз меояд через дигар чиз меояд уҷа тра налог та мегиранд барои ман уже гап омад ки уҷа короче налог мегирад 13% ша налог мегирад иса мегирад ус мегирад бародаро вақте ки официалне ки гузаштем то вақте ки налог ки кор карде тра иҷа ки документат мекунанд ҳамё худшон документат ки мекунанд ҳамун налогат 3 моҳ пас где-то ёки 4 моҳ пас обратно ҳамун сум да ту меояд бо ту мегириш ҳамин хеле барои ҳам қадар бо гуфтистанд ки баъзеш меояд як моҳ кор мекунад мегӯяд ки нашидмада баъд мерава мегӯяд ки налог мегиранд охе бародаро корай хай ира ман ягон вай карда наметавонам аму дар мо як моҳе ки айти якним дар мо як моҳе айти 1,5 ёки 2,000 мешавад сила ҳамин қадар мешавад агар тамра установид кунем патент қатъи ҳамаш қатъи ҳамаш қонуну қоидааш қатъи куниш ҷура фаромӯш накунед ки шуморо мақсад ами суми шуморо 3 моҳ пас бармегардонанд метавон барои анқа иҷора фикр кунен ҳама тарафа фикр кунен инам хеле бародарои азиз худованд ҳамата нигаҳбон боша дар амони аллоҳ бошен гапи гуфтагимона гуфтем боқӣ худованд нигаҳбонтон боша